салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel ҳастай бародаро, солаш 94, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолати хуб. хеле наворда мебинед бародаро, мошин камтар ношиштай. Краскаш мақсад ки бад нестай. Наворда мошин чархаши шиштагӣ нестай, ба ин хотир безебтар метава. Састани мошин хубай, нахадо ҳамаш 100% кор мекунад. Танҳо ҳуҷҷатҳои содалаш бутидагиай 4 баллони нав дорад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нақша 22000 сомон мега, харидори аниқ боша бо савдо дорад. касони харидор ҳастем, метавонед ки занг занед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ Daewoo Tico ҳастай бародаро, солаш 97, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объём 09, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. соҳиби мошин мегӯяд ки мошин бародаро састаниш 100% ҳамаш кор мекунад. ҳуҷҷати солона надоштай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нақша 8500 мега. мошин бародаро беҳад арзоне, харидор бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед. хоҳиш мекунем ки каналда обуна шавед ва видеода лайк гузоред. бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародаро комментарияда Nexi коробка автомат пурсидаги буданд. як таёфтагим, солаш 97, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. мошин састаниш беҳад хубай, мотор, коробка ходовой соз, задагӣ пусидагӣ надорад, ҳуҷҷат утилизатсия дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 25 мега, харидори аниқ боша мега, танҳо савдо назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. Daewoo Lacetti бародаро, солаш 2005 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. мошин бародаро газу бензин кор мекунад. мотор, коробкаш 100%, ходовоиш камтар кор дорад. баллонаш 70%, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, утилизатсияам кардагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша 23 мега, бо савдо мешавад назди мошинда. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. Opel Zafira ҳастай, солаш 2007, сӯзишвориш дизел, кузов универсал, объёми 1.9, коробкаш автомат, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бародаро вагон гирифтагӣ, як дастхати каштагиай. мотор, коробка ходовоиш 100%, утилизатсия дорад, ҳуҷҷати 1 сола. баллонаш ҳолати хуб. хулоса мошин бародаро як камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нақша 59500 мега.
خریدار انیق باشه با کمتر سودا داره. کسان خریدار هستید میتونه که رقم‌ها رو یک رنده زنگ زنید. ВАЗ Нива ҳастай солаш 86 сӯзишвориш бензин кузов внедорожный объем 06. Коробкаш механик ҳолатш хуб. Чихели наварда мебини бардорон мошин састаниш ҳамихелай. Хатдавои мотор ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надора. Бародар срочно сунданкона фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар Панҷакент. Нарша 30,000 сомон мегӯяд. Илтимос мегӯяд беҳтар занг назанед, харидори аниқ бошед. Камтарак муомила дорад назди мошинда. کسان خریدار هستید میتونه که رقم روی کننده زنگ زنید. ВАЗ 2110 هستید سالش 2006 سوزشورش بنزین کузов седан объем 1.7. коробкаш механик ҳолатш бениҳоят хуб. чихеле мебинед бардорон мошин састанаш ҳамихелай. краскаш тоза, 4 та баллони ҳолати беҳтарин, салоншам тоза, мотор хатдавои ҳамаш соз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардоро. Наша 14 мега. савдо танҳо назди мошинда. бардори азиз, касоне ки харидор ҳастед метавонед ки рақами рӯйкунанда занг занед. Nissan Maxima ҳастай солаш 96 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 2. коробкаш автомат ҳолатш хуб. мошина хаду бардора ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Восе. наша 23 мега. бо муомила дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед бардоро метавонед ки рақами рӯйкунанда занг занед. маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. эълони дигари мо бардоро КамАЗ ҳастай самосавар солаш 95 сол аст. сӯзишвориш дизел, коробкаш механик. ҳолати мошин бардоро 1-3-4 солш мегӯяд ки мошин хова ҳайкалагӣ нестай. бардороне ки мақсад шофир ҳастед худтон мефаҳмед ки мошин ховара дар чӣ ҳолат ҳастай. 3-4 солши истифода бурдагӣ нест. якҷо бекорай, яъне ки шофир надора бардоро сабабаш фурӯхтанаш ҳамин будай. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. наша 55,000 сомон мегӯяд. ягон харидори аниқ бошад биё мегӯяд бина маҳкум шава бо савдо мекунад. касоне харидор ҳастед метавонед ки рақами рӯйкунанда занг занед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо маънофи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.